ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. меҳмон омад ба фурудгоҳ шаҳри Душанбе рафтем. Аз шаҳри Хуҷанд. вақте қабул кардем истиқбол, меҳмон Душанберо дид, дар ҳайрат монд. гуфт ин қадар зебо шудааст, тоза, озода. ҳар боре ки ӯ дар дохили мошин ҳарф мезад, мо қабат гӯшт мегирифтем. зеро хона меҳмони ногаҳонӣ ояд, хона тозаву озода бошад, чанд қадар хурсанд мешавем. баръакс агар памперси дигар чо, чанд қадар хиҷолат мешавем. мо бояд шаҳрро ба монанди хонаи худ қабул кунем. дӯстон, ободии шаҳр дар дасти як раиси шаҳр нест. мо бояд ҳамакаса бошем. ба монанди хонаи худ гуфтем, як кас ки кард, лоақал мо бояд тоза нигоҳш дорем. имсол соли туризм аст. туристҳо хеле зиёд меоянд. дӯстон, биёед на танҳо шаҳри Душанберо дар назар дорем, тамоми шаҳрҳоро тоза нигоҳ дорем, то сара боло карда гардем. ба шумо омад, ман рафтам.